سلام علیکم مردم ولایت سوخت برادر توبیجون همدردی ما را قبول کنید. از نام ولایت سوخت کسی برادر من هر یک داشت ایسیف که دلش برآورده شورگیش من خودم گردنم با پیش خودم گرفته بودم آوردم کم باشدم قبول کنید. از نام بلوگرای برادرام از بگاتی از غذاف از هر یک تون رحمت همین 40,000 سومان ایسیف که دید سلامت باشه. این دادر تلویزیونه خدا جان شما را صبر کنید. رامجون 93 خودی که از نقطه زفرآباد شهری نو آمدم. خدا جان همدردی ولایت سو را قبول کنید. ربنا دنیا حسنه و فی الآخرة سلامت. ассалому алайкум бар кулли мардуми муҳоҷир ва мардуми ҷумҳурии тоҷикистон, хусусан он касое ки дар ҳамин рӯзи сахтӣ дар канори ҳамдигар буданду ҳамдигарро дастгирӣ карданд. бале дӯст он аст ки дар рӯзҳои сахтӣ дар канори ҳамдигар бояд бошад, на оне ки ман пулу молу зиёд дошта бошаму тӯйҳо кунам баъдан дар бари ман биистанд. дӯстон, ана ҳамин шахсият ғуломҷон, яъне ки дар саҳифаҳои иҷтимоӣ ҳаст, хуб медонем, хуб мешиносем. вақте хайри худашонро ва ҳамчун хайри мардуми судро ба модари шаҳиди хурд қобилҷон мерасонад, баъдан назар ба комментария кардам ки ҳар кас ҳар хел дашномҳову суханҳои қабеҳ, ҳамин негатив шудани шахсият чӣ фоида меорад? дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш мекунам, вақте як шахсият хайр кард, албатта имрӯзҳо хайр ҳамагуна мешавад. ин инсонҳо хайр карданд ва тамоми салом, дуруд ва ҳамдардии худашонро, мардуми судро ба ҳамин модар расонданд. ин ягон ҷойи айбу шармаш нест. шумо ба он ҷое ки шумо вақте дар комментарияҳо насиҳат мекунед, шумо аввал худи худатонро насиҳат кунед ки ба шумо айб аст ки як инсони бегуноҳро дидаву дониста боз таҳқиру маломат доред. инҳо навор карданд то ки мардум бибинанд ва боварӣ ҳосил карда гӯянд ки мо маблағи ҷамъ кардаамонро мақсад ҳамин шахсият ғуломҷон бурда дод. ин ягон ҷойи айбу шармаш нест. бародарои азиз, хоҳарое ки суханҳои қабеҳ дар комментарияҳо менависед, ҳамин кор, ҳамин ҳол дар кор нест. дар номи шумо ҷонум бимонед, ҳамин мардум кори худшона идома дода мегиранд. ҳамин инсонҳое ки чунин суханҳои қабеҳ гап мезанену менависену фалон демадон, валлоҳи қасам як сомон ё як 10 дирам ай кисаатон бароварда хайр кардагӣ нестед. ихел гапҳоро, ихел суханҳоро ҳамон одамое менависанд ки фақат таҳқиру маълумата медонанд, яъне ки дар ҳоли негатив будани шахсияти худшона муайян карда ҳамин хел дашномҳоу ҳақоратҳоу суханҳои ноҷо мегӯянд. ва он инсоне ки хайр кард мега аз барои лиллоҳ хайр кардам, худованд хайр ма қабул кунад ба даргоҳаш. фақат аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҳамин корро дар кор нест. бимонед мардум коршона бикунанд. вақте хайр карда наметавонӣ, вақте кӯмак карда наметавонӣ, вақте дастгирӣ карда наметавонӣ, ба ҳамон чиликҳо, яъне ки ба ҳамон дасти худат бигӯ ки ҳамин хел суханҳои қабеҳ, ҷумлаҳои қабеҳра нанависа. фақат ин як хоҳиши бародаронаи ма буд. бародар ғуломҷон, ташаккури зиёд барои ҳамдардӣ, барои дастгирӣ. худованд хайри шумо ва мардуми шуморо ба даргоҳаш қабул кунад. ин аст одамӣ, одамгарӣ. ба ҳамон хел инсонҳое ки дар комментарияҳо ҳар хел суханҳои қабеҳ гап мезананду менависанд, як гапе ҳаста ки корвон роҳгузар аст, саг афафкунон хоҳад монд. яъне ки саг ҷакидан мегирад, шумо монанди як корвоне бошед ки гузашта биравед. фақат ҳамин.